муроҷиатномаи ман ба Муҳаммад Иқболи Садриддин. худ ки аз номи Худованд, аз номи Аллоҳи меҳрабон ҳарф мезанӣ ва тӯли чанд муддате ки дар худи ҳамин Тоҷикистон кору фаъолият мекардӣ, дар ҳамин давоми кору фаъолиятат нисбати ягон фарзанди фарзони ҳамин миллат, ҳамин деҳа ё ёру наздикон хешиатро ақрабоят ягон кори амали нек кардӣ? Накардаӣ. Фақат ба ғайр аз ҷеби худро пур кардан дигар ягон амали нек накардӣ. Пас чӣ имрӯз аз он минбарҳои баланд ва он кабинетҳои нарму ҳарме ки имрӯз он зархаридҳо ба шумо таъмин карданд, аз он ҷо истода нисбати ҳокимият, нисбати давлат ҳарф мезанед? Аз номи Худованд, аз номи Расули Акрам гап мезанед? чун дар Қуръони Каримам гуфтааст: ҳоким, подшоҳ сояи Худост. шумо ба ғайр аз иғво андохтан дар байни мардум дигар коре надоред ва нахоҳед, натавонист. ва он ҷавононе ки имрӯз берун аз Тоҷикистон ҳастанд, онҳоро ягон кас маҷбур накунон ки рафта муҳоҷир шавад. тамому шарту шароит дар Тоҷикистон ҳаст барои таҳсил, барои фаъолият, барои кор. фақат аз малакаву дониши худи онҳо вобаста аст ки дар ватан истода ба як пораи нон қаноат кардан, дар назди ёру наздикон, падару модар, зану фарзанд истода фаъолият кунанд. на аз пушти молу чӯз сир карда давида гаштан аст. шакли худат кардем Муҳаммад Иқбол. ман бору пал надорам ки омад наҷотиям. ту дар ҳамин ҷо Тоҷикистон буди, фаъолият кардӣ, кор кардӣ, ба ғайр аз ҷебҳода пур карда гирехта рафтан, коре накардӣ, хизмат накардӣ, ҳатто як ҳоҷатхона насохтӣ, то ҳатто як ятимро сараша сила накардӣ. имрӯз мардуми тоҷикро, ҷавонони тоҷикро иғво меандозӣ дар байни онҳо.